салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал Канада меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародарои азиз, якта ютуб канали фурӯшӣ ҳаста бо номи Автореклама. 58751 та подписи дора. Активнаш бениҳоят хубай. бародар дасторашон сум дар кора фурӯхта мешавад. нарша 15000 сомон гуфта шудай. хайдори аниқ боша бо арзони хубуш мекунад. касоне ки дар кор ҳастай, марҳамат рақами оро икнада метавонед ки занг занед. бародари азиз, аппаратҳои фурӯшӣ ҳастай бо нархи арзон. балансировка барои мақсад баллонҳоро алиш кардан, аппаратшам ҳастай, компрессор, ҳамаш комплект бо нархи арзон фурӯхта мешавад. сабабш бародаро мақсад ки ҳам точкаша канда шудаям, дигар ҷое надорад ки установкаш кунад. нарша бародаро 28000 сомон мегӯянд. аппаратҳо ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. адресш бародаро ноҳияи Ховалин. кадомеда ки дар кор боша, марҳамат рақами оро экранда занг занед. ватсапам дора, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз сӯи бош дастрас кунед. бародари азиз, якта Opel Vectra ёфтагем бо нархи бениҳоят арзон. солаш 90, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш миёнае. бародаро мошин камтар расход дорад. мақсад ки нахалдои ҳозирашда 100% гашта истодай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 8000 сомон мегӯяд. ахирон нарша дигар савдо намешавад. илтимос мегӯяд беҳтар занг назанад. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, метавонед ки муроҷиат кунед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. касоне ки телеграм истифода мебаред, дар комментария ссилкаи телеграм гузоштагем, ки чизҳои фурӯшии бисёр ҷо мепартоем. бародаро метавонед ки дар омада обуна шавед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами оро экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатии мо бародаро Opel Astra H, солиш 2008, сӯзишвориш бензин, кузов универсал, объёми 1.8, коробкаш механик, ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин бародаро ҳама наворотро дорад, ҳамаш 100% кор мекунад. мултирул, мотор, коробка ходовой 100%, задагӣ пистагӣ надорад. мебели салон дорад бародаро. хулоса мошин бе ягон расходи камбуда, фақат мешини ҳайр мекунӣ, ҳуҷҷат, утилизатсия ҳамаш ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Панҷакӣ. нарша 58000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ бошад, биё мега ай пеш бо маслиҳат мекунад, мақсад ки савдои хуб дорад. касоне хайдор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. Opel седан ҳастай, Astra F, солаш 96, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин нахалду, мотор, коробка ходовой соз, баллонош нав бародаро. чашкош оварӣ надорад. утилизатсия, ҳуҷҷат, ҳама чиза дорад. мошин нахалдуя, фақат мешини ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нарша 33 мегӯяд. хайдори аниқ боша бо савдо дорад. мошин бародаро дар такси 25 кор мекунад. касоне ки дар кор бошад, рақами оро экранда занг занед.
мошини дигар мо бародаро Daewoo Lacetti соли 2001 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 1.6 16 тагар бародаро мотори Opel Astra. Коробкаш механик ҳолати мошин бародаро нахаду мошин фақат баллонои пеш мақсад ба алишкинян тамом. Дигар ягон кор надоро. 5 моҳ ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. Ходовои мотор ҳамаш 100%. Қарор дора дар шаҳри Кӯлоб, наша 21 та мега бо муомила дора. Бародарони харидор бошед, рақами рӯйкунанда занг занед. Ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира ҳастед, барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. Toyota Camry ҳастед бародаро соли 2010 сӯзишвориш бензин кузов седан объем 35 коробка автомат ҳолаташ бениҳоят хуб. Мошин бародаро бениҳоят тозаҳои мотор коробка ходовои 100%. Задагӣ писадагӣ умуман надора. Ҳама наворота дора бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. Бе ягон расходи камдияй. Фақат мегам мегири ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 135 000 сомон гуфта истодай. Харидори аниқ бошад, биё мега ай пеш бо муомила дора. Касоне харидор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед. Ин буд бародаро якчандта мошин ва аксессуре ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихе мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.